дар соли 2020 дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум аз шаҳру навоҳии минтақаи клуб се даста байни дигар дастаҳои ҷумҳурӣ барои дарёфти зинаҳои ифтихорӣ талош меварзанд. Дастаи Равшани шаҳри клуб ба ҳайси яке аз муддаӣ барои дарёфти рохат ба Лигаи олӣ беш аз 20 футболбозони бомаҳоратро ба даста даъват намудааст. Дар даври аввали чемпионат дастаи Равшан бо дастаи Саройкамари ноҳияи 5 дар майдони худ нерӯозмоӣ мекунанд. Охирин тамринҳои даста бо роҳбарии сармураббии даста Ғайраталӣ Мираҳмадов дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб ҷараён гирифт, ки бозии байни ин дастаҳо маҳз дар ҳамин варзишгоҳ баргузор мешавад. Ёдовар мешавем, ки аввалин бозии дастаи Равшан дар соли 2020 дар варзишгоҳи марказии шаҳри клуб имрӯз соати 17:30 оғоз ёфта бидуни мухлисон ҷараён мегирад. Ду дастаи дигари Лигаи Якум аз минтақаи клуб, ин дастаҳои Ҳулбуки ноҳияи Восе ва Ҳосилоти ноҳияи Фархор дар даври аввали чемпионат миёни ҳам дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор майдондорӣ мекунанд. Ҳар ду даста ҷиҳати омодагӣ ба даври аввали чемпионати имсола ва ҳам дигар бозиҳо машқу тамринҳои дастаҷамӣ ва бозиҳои дӯстонаро бо дигар дастаҳо роҳандозӣ намуда ба оғози мусобиқа омодагии ҷиддӣ диданд. Бозии байни дастаҳои Ҳулбуки Восе ва Ҳосилоти Фархор фардо соати 17:30 баргузор шуда бадин васила ба бозиҳои Лигаи Якум дар ноҳияи Фархор ҳусни оғоз мебахшанд.